парвардигаро, гоҳо аз ёдамон меравад, ки чизҳое ки имрӯз дорем, посухи дуоҳои чанд сол қабламон аст. гоҳо аз ёд мебарем, ки бандаи ту ҳастем ва салоҳамонро ту беҳтар медонӣ. гоҳо низ бояд гӯшаи хилват кунему сер бигирьем ва бигӯем: худоё, бубахш он гуноҳонамонро, ки сабаби ҳабс ва бароварда нашудани дуоямон мешавад. моро бубахш ба хотири тамоми лаҳзаҳое, ки будӣ, аммо ҳузуратро эҳсос накардем ва ноумед будем. бубахш ба хотири ин ки ҳамаро садо задему ба ҳар даре задем, ҷуз номи ту ва даргоҳи ту. бубахш ба хотири тамоми лаҳзаҳое, ки мунтазирамон будӣ, аммо набудем. бубахш ба хотири тамоми гилаҳое, ки кардем ва нафаҳмидем, ки гоҳе аз рӯи ҳикмат намедиҳӣ ва аз рӯи раҳмат додӣ, аммо шукрашро ба ҷо наовардем. ва дар ниҳоят бар ту таваккал мекунем, ки чӣ зебо гуфтаӣ. оё худо барои бандааш кофӣ нест?